دانشگاه دولتی کولاب به نام ابوعبدالله رودکی قبولی داوطلبانро барои соли таҳсилии 2020-2021 ба 10 факулта аз рӯи 55 равиҳаҳои тахассусӣ эълон менамояд. донишгоҳ дорои синфхона ва марказҳои илмиву истеҳсолии муҷаҳҳаз бо технологияҳои замонавӣ, пайваст бо интернети баландсуръат, парки технологӣ, маркази омӯзиши забонҳо, рушди касбият ва инноватсия, толорҳои маҷлисӣ ва варзишии барҳаво, боғи фарҳангиву фароғатӣ буда ба муассилин мутахассисони соҳибтаҷриба, докторону профессорон ва номзадҳои илм таълим медиҳанд. Ояндаи дурахшон мехоҳӣ донишгоҳи давлатии Кулобро интихоб намо. Хочешь иметь светлое будущее? Выбирай Кулябский государственный университет. 如果希望有美好的未来呢，就来库里亚布大学。 If you want to have bright future, you should to choose Kulab State University. рамзи донишгоҳ дар маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 111 мебошад. ихтисосҳои дилхоҳи худро аз рӯйхати ихтисосҳои донишгоҳи давлатии Кулоб ба номи абуъбдуллоҳи рудакӣ интихоб намоед. интихоби донишгоҳи давлатии Кулоб ба номи абуъбдуллоҳи рудакӣ равзанаи фардои дурахшони шумо хоҳад буд.